ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагитона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. яке мошини фурӯшӣ аст баҳадурон Opel Vectra аст, ки соли барои шуш 1993 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абъём мотораш 1.6 литри простои, коробкааш механикаи, ҳолати мошин беҳтарин ай. 10 литр газ дамега 85 то 90 тара мегарда мега 100% гарантикати. то моҳи сентябри 2022 мега ҳуҷҷат дорад, қариб 7-8 моҳ зиёд мешавад баҳадурон ки қариб 1 сол ҳуҷҷат. 4 та балонаи 80% мега, 4 та дискаҳои рамашка, хадавои кадага, каласават кадага астай. мошин мега умуман ягом расход надора. краскаша мега 2017 кадага, краскаш мега тоза, мотор, салон ҳамаш беҳтарин. мошин хеле ки даст як одам баҳадурон, мошин мега расход надорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. нархаш 17500 сомония ки боз арзон ва муомилаи хубам дорад. рақамошон аста кор мекунад, метавонад маъқул аст марамат. мошин хадавои балон, магнитофон ҳамаш кор мекунад бе ягом расход мега соҳибшон. шумо магарам хали мошини хона, замин, квартира доштем барои реклама, роикаи намихи фурӯш рекламада мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баҳадурон ки Opel хечбек аст ки чӣ хеле баъдон дар комментаре хоҳиш мекунанд. Opel-ои хечбекҳои арзонтар монем баҳри муҳоҷиро, баҳри баҳадурон фақат хечбекҳои арзон ва Vectra Sedan ҳамаи намудаш баҳадурон. хоб Opel хечбек 1994 солае ки бензини холия мега соҳибшон. абъём мотораш 1.6 литри простои, коробкаш механикаи, бензини холия мега соҳибшон. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. салонш тоза аст, раднои краска, 4 та балонаи средни калпак дорад. мошин баъдон бо нархи арзон фурӯхта мешавад. 16000 сомонӣ. сроочна мега сум дар курхай, дарош ручное. мошин мега нахаду дар ноҳияи Нуробод қарор дорад. ягон чи муомила мекунем мега аз шумо хоҳиш дорам ки фақат одамони мехаридагӣ кадом туда ки дар кор аст марамат тамос гирем, бештар маълумотша пурсида гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баҳадурон Hyundai Starex ки мошини мусофиркаш свети сафед соли барои 6 2002 солае ки сӯзишвориш дизеле. абъём мотораш 2 литре, коробкаш механикаи. мошин мега соҳибшон дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. соҳибшон ҳамихел гуфтагӣ баҳадурон. 4 та дискаҳои заводскои аз худаш, 4 та балонаи средни, салоншам нормале. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. сум дар кора мега срочна мефурӯшем бо нархи 26000 сомонӣ. боз арзон муомила мекунем мега дар назди капоти мошин. ва кадом метавон баҳадурон маъқул аст марамат тамос гирем. мошин дар шаҳри Бохтар қарор дорад. метавонед ки бо бештар маълумотҳои пурраша аз соҳибашон гирем. бозам агар баҳадурон такрор шавад, шумо чо кунед, фақат лайк бепула гузорен, дариқ надорен ва навори моро силкаша дар ватсаби мотон падиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баҳадурон Daewoo Matiz аст ки соли барои шуш 1999 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абъём мотораш 1 литри простои, коробкаш механикаи. мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега ҳуҷҷат дорад, неки нагуфтанд чанд қасор, неки точна дорад. 4 диска, 4 балонаи средни, раднои краска, изолатиски. мошин мега нахаду аст, ҳамаҷо 100% хадавой, салонамаш беҳтарин, ягом расходша нагуфтам баъдо расход надора мега соҳибшон. срочна фурӯхта мешавад бо нархи 18000 сомонӣ. боз арзон ва муомила мекунем мега дар назди капоти мошин арзонтар метиҳем. дар шаҳри Душанбе қарор дорад. баъдурон ба шумо чӣ мошине ки дар кор дар комментаре нависен. фақат шумо сабр кунед, мо албатта мошини гуфтагиро мемонем. шумо сабр кунед, ба мо пешниҳод мешавад ё ки мо ҷудо карда мегирем. фақат танҳо дар комментаре нависен. мошинчаи фурӯшии навбатӣ аст баҳадурон Opel Astra F аст ки дар кузуфи хечбек ятаи дигар соли барои 6 1994 солаи наша.
бензин газ мега дорад объем мотораш 1.6 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега задагӣ пӯшидагӣ умуман надорад мега мошин як даст гаштага брадорон. мошин мега хелай дасти як одам дай 4 та балонаи 60-70% дискавош хай дискай тагаш простой астай салоншам тоза радной краскай хадавои амаш беҳтарин. айни ҳол қарор дорад дар территорияи шаҳри душанбе. нархаш 22000 сомония. назди капоти мошини бинен мега аввал дарун берун шава ҷоша баъд ягончи муомила мекунем. бисёри баъд не камтар муомила мешавад. маромад рақамошон мондагӣ аста метавонед ки бештари маълумот ча гирен дониста гирем бардор ки мошин як даста мегад бе ягон камбудӣ. ҳамаи маълумот ҳамаи камбудӣ ҳамаи созиша худаш медонам мега соҳибшон мошин як даста. лайка фаромӯш накунед, силкаро падиса кунед то охираш тамошо кунед. мошинчаи фурӯши навбатӣ аз сарбарадорон Opel Vectra A астае ки намхали светои сирх вишнови улучагӣ соли барои шуш 1990 сола мега соҳибшон. бензин газ ҳардуш мега кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 та балонаи пачка мега аккумулятори нав мотор мега дуд намекунад. мошин 100% мега срочна сум дар курай мефурӯша мега бо нархи 15000 сомонӣ бародарон. балоноша мега пачка дадага 4 калпак радной краска мошин нахадай бе расход аккумулятора навай мошин мега дуд намекунад. дар ноҳияи фархор қарор дорад нархаш 15000 сомонӣ. бародарон бисёр гап намезанем барое ки ман як хелша мефаҳмам ки шумо фаҳме гуфтам маълумотша хушрӯ мефаҳмам узри зиёд барам як хелтонда мумкин нафора. ман хушрӯ кардам мефаҳмам шумо фаҳмед барама тамос гирем. мошини фурӯши навбатӣ аз сарбарадорон ВАЗ 21015 ҳастае ки соли барои 2004 сола мегад соҳибшон. бензин газ дорад кор мекунад. объем мотораш 1.6 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бародарон соҳиби мошин гуфтага ки гази еврачо дора мега соҳибшон ира хайхтон бо аниқ мекунед. хадавои кадагия мега мотор беҳтарин 4 та балони навай мегад мошин мега хай ҳуҷҷатош бурчидага дига ҳамаҷош 100%. хоб мошинтон азиз дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш арзонае ки срочна сум дар кора мега 10500 сомония. боз ягончи муомила мекуна мега дар назди капоти мошин. чихолҳои нав задагаса 4 балон нав дискаҳои худаш хадавои коробка амаш 100%. 10500 сомонӣ. кадомитон мехаред срочна мошин агар савдо нашуда боша метавонед савдо карда гирен дар шаҳри душанбе. лайки бепула обязательно монед дареқ надорем. мошини фурӯши навбатӣ аз сарбарадорон Opel Astra F астае ки дар кузуфи седан молодёж низ соли барои шуш 1997 сола мега соҳибшон. бензин газ мега ҳардуш 100% кор мекунад. объем мотораш 1.6 литраи коробкаш механикаи сайстани мошин беҳтарина мега соҳибшон. 4 балон мега пачкаи мотор беҳтарин коробка 100% краскаш мега нав астае ки краска намекунӣ. то охири сола мега ҳуҷҷат дорад. мошин мега 100% бе ягон расход. мошин мега 97 сол ҳамаи расход кардагиаста балон нав краска беҳтарин састиянӣ. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нархаш 29000 сомония ки боз арзона мешавад. дар назди капот мега арзон мекунем не ки илтимос ради интерес мега занг назананд. ин маълумота соҳиби мошин худшон додагиастанд. аз пеши худамо намегем. илтимос кардага беҳуда занг назананд. 29000 сомония камтар арзон мекунем мега дар назди капоти мошин. хоб ба кадомитон маъқулае марама тамос гирем. мошини фурӯши навбатӣ аз сарбарадорон Opel Vectra A астае ки соли барои шуш 1990 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега нахадо не камтар кор дора мега нами баъзе ҷоша краска кардан накунед ки опши краскаш мекунед. мисол дар сурат мега маълума бардо камтар меличовка кор дора не ки ба ҳамин хотир мега минус мекунем арзон мекунем. ай хел мошин мега худаш нахаду бе ягон камбудӣ 4 балони сирен диска фақат ҳамин расход краска меличовка кор дорад. нархи мошин 12000 сомония ки бо арзонтар мекунем мега не ки мошинда гап нест мега нахаду астае. дар ноҳияи бобоҷон ғафуров қарор дорад. ба кадоми шумо бардорем ки маъқул аст маромад хай расход доштае ҳамин расходча минус мекунем мега арзон мекунем. бозам агар таъккуд шуд лайки бепула ҷиқен дареқ надоред ва навори моро падиса кунед.
мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баҳодурон Daewoo Lacetti ҳастад ки чӣ хеле баҳодурон дар комментариҳо хоҳиш карданд ки Daewoo Lacetti монем дар састани беҳтарин свети серебристӣ. соли барои 2007 сол мегӯяд соҳиб шумо ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Объем мотораш 1.6 литри простой коробкаш автомат баҳодурон ки састани мошин беҳтарин 4 балонаи 60%, 4 диска, электропакет, кондиционер, салоншам тоза мошин мегӯяд атлични састен, яъне ки беҳтарин састене срочно мегӯяд сум дар курай. Дар ноҳияи Данғара қарор дорад. Нархаш 27000 сомонае ки бо арзон савдо ҳам мешавад. Мошина мега хушро нигоҳ кардаги ҳастанд, ҳам хеле бо ҳадида мошина чӣ хеле маладиёшни тоза кардаги ҳастанд. 27000 сомонае савдош дар назди капоти мошин. Ба кадоми шумо баҳодурон маъқул аст маромат тамос гирен. бештар маълумотои пурра ва 100% аз соҳибашон пурсида гирен маромат. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баҳодурон ки Opel Vectra B ҳастад ки Opel Duty бо нархи арзон. соли барои 1996 солае ки бензини холия мегӯяд соҳибшон. объем мотораш 1.6 литра, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби миёнае, не ки нахадуае. мошин мегӯяд 4 балонаи простой нормални мегӯяд 60-50%, дискаҳои худаш раднои краска, ҳолати мошин мегӯяд миёнае, не ки нахадуае мегӯяд мегири ҳай мекунӣ. нархи мошин 16000 сомонае баҳодурон боз ягончи муомила мекунем мегӯяд тоқа вариантҳои сум алиш палиш нав мешавад мегӯяд тоқа сум дар курай. мошин қарор дорад дар шаҳри Панҷакен 16000 сомонӣ, номерошо номерои тиселай 927 кор мекунад. маромат тамос гирен, бештар маълумотои пурра ва 100% аниқ карда гирен. фақат чун кунед лайк бепулак гузорен ва навори моро силкаша дар ватсаби мотон падлиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баҳодурон ВАЗ 21099 ҳастад ки чӣ хеле баҳодурон хоҳиш мекарданд ки маладиёш нишамонем соли барои 2003 солае. бензин газ баҳодурон ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд 4 балонаи средни, 4 дискаҳои худаш то моҳи сентябри 2022 мега ҳуҷҷат дорад, яъне ки ҳисоб кунед то қариб ки 7-8 моҳи дига мешавад ки сентябри соли дига. мотор мега дуд намекунад, коробкаш 100%, самбуфер, музика дорад, раднои краска ҳам хел серебристае. мошин бо нархи арзон фурӯхта мешавад. нархаш 9500 сомонае ки дӯстони азиз боз муомила дорад. мошин дар шаҳри Ваҳдат айни ҳол қарор дорад. кадоме мехарам мега боз ягончи муомила мекунем, ҳуҷҷат, мотор, самбуфер, мактафонамаш кор мекунад. ба кадоме то ки маъқул аст маромат дар рақамошон астай тамос гирен, аниқ када гирен. шумо магарам хали мошин, хона, замин, квартира дошта бошед барои фурӯхтан сурат ва маълумот чороӣ кунед, реклама мекунем. ин буд 12 мошини фурӯшӣ. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.